салому алейкум ба ҳама бародарои муҳоҷири тоҷик. хуш омадед бародарои азиз ба канали ман. имрӯза мавзӯъ оиди бемории коронавирус чӣ хел мегузарад. ман мехоҳам ки ҳамира бифаҳмонам бародарои азиз. бародарои азиз, бемории коронавирус бемории инфексионӣ мебошад, бемории гузаранда, ҳамчун ба монанди бемории зуком, яъне мо грипп мегем, ба монанди нишонаҳошам ҳамин хелае, лекин ин камтар хатарнок аст, камтар не бисёр хатарнок аст. бародари азиз, вақте ки шумо ҳамин аломатое ки ман мегум шумо дар ҷое ки мебинед худтона эҳтиёт кунед. мақсад одаме ки бемории коронавирус қати гирифтор мешавад, бемории коронавирус я ба англисӣ меган COVID-19, ковид ҳамунҷода бидурен COVID-19 меган. агар шумо дар ҷое ки шунудед ки COVID-19 ки гуфт, аллакай бидонед ки бемории коронавирус аст. ин бемориҳо чӣ хел фарқ кардан дар кор. одамизод ҳарорати баланд 39-40 градус ҳам хел мерава, дарди гулӯ ба монанди зиндонак ёки танзилит ҳам хеле меган, қиртақу дар мекунанд ва сулфаи баланд, сулфаи харош, сулфаи дағалона, ҳамин нишонаҳоро вақте ки шумо дидед, ҳатман эҳтиёт кунед бародарои азиз. баъд ҳамун бемор мисол худтона худдорӣ кунед, чен 1 метр 2 метр шумо ҳамсӯҳбат шед, барои ки ҳамин беморӣ ба воситаи нафас қатӣ метавонад ки тра заразит кунад, ту касал мешавед. барон қара мегӯям шумо дар ҳамин ҷои ҷамъиятӣ метрода медуроед, дар маршрутка, дар такси, дар ҷое ки медуроед, эҳтиёт кунед. эҳтиёт кунед гуфта надорад, ин давраи пинҳонӣ ҳам дорад, шумо шояд ки надонед ҳамин чизора. барое ки мисол ҳамин бифаҳмад ки худат ҳамин бемории коронавирус ҳастӣ, сразутра карантин эълон мекунанд, ҳамунҷода маҳкамат мекунанд, турма дар инҷо буромадан наметавонӣ. ҳама рафтуомади ту ба воситаи курьер қатӣ мешавад. курьер тура чиз чорат мебарад, ҳама назначени пазначени ҳама дар даруни ҳамунҷа худат мекунӣ дигар. ҳеҷ кас тура ёрдам кардан наметавонад. ҳама ҷониби парвардигор аст, лекин бо табиби ҳар як шахс ҳамун одам худаш аст. шумо худтона чӣ хел эҳтиёт кард? эҳтиёт ними ҳаёт меган. ина ин маска меган бародарои азиз. маска намордик бераи ҳамон аптека 50 рубл 50 рубл шидагия. аввал 10 рубл буд, ҳамин 50 рубл шидагия. мера мехари, фақат мегарди дар метро, дар ҳама ҷо, ягон ҷо айби изош нест. мақсад мегарди ки эҳтиёт кардан дар ки ҳамун нафасат мисол накашӣ, ба худ нагирӣ. ва салфетка со спирту меган, дар ҷое ки ҳам салфеткаҳое ки мо истифода мебарем барои дастшӯӣ, рӯй шакидан, тоза кардан, ҳаминора мақсад истифода бурдан дар кор. мера ҳамон аптека мегӯ салфетка, дайте мне салфетка со спиртум, мегирам метиҳад, мақсад ҳамин салфетка мегириш, ин ҳам хел, ин ҳам хел ҳозир ин ҳам салфетка ки ман гирифта ҳастам, ин ҳам хел мегириш. телефонта вақте ки ба кадиме ки гап задак мегири, телефонро мешаки, болоша мешаки, мошин ошафши рули мошинта мешаки, дасту ҳама ҷора мешаки, чизое ки мехӯрданитам мешаки. чунки мисол агар ҳамин вирус боша, ҳамин вируса бигӣ дангал кардан дар кор. мо вируса қобилияти ба чашм биноӣ надорем, барое ки чашм мо микроскоп нест, мисол мо дида наметонем. ба ҳар ҳол эҳтиёт кардан хуб аст. ҳамчун дигар бемориҳои сирояткунанда, мақсадш эҳтиёт кардан дар кор. ин як видеои хурдакак буд барои ҳамаи бародарои муҳоҷири тоҷик бидуред тамошо кунед. ман кӯшиш мекунам дар бораи бемории коронавирус ягон маълумоти хуб бутем. лекин ҳамеро дониста бигиред ки бемории коронавирус ваксинаша ёфтагианд, лекин ба ҳар ҳол оли буровардагӣ нестанд. ваксинаша фақат хитой буровардагӣ ваксинаша. россия ҷода мегӯянд ки ваксина надорад. шумо худтон медонед бародари азиз ки дар италия, дар дигар давлатҳо аллакай муромуриш бисёр шудагиаст. россиярам шаҳри Москва, шаҳри Питер, Казан, дигар шаҳрон аллакай бемориҳо бисёр ҳастанд. ин ба тариқи телевизион қати шуморо намеган,
که مثال مردم یک شورش غوغا نبردارن شما دونسته بگیرین که بیماری هسته در بینتون هست احتیاط کنین وقتی که میگه که یک دو آدم گرفتار شده علاقه شما باور نکنین یک دو آدم گرفتار شده نیست بسیار کوشش کنین برادر عزیز خب خدا نگهبان تو باشه سلامت باشه برادر عزیز